Ама чам мардак ҳамеша ма гуфтестам, ма гуфтестам ки тамошо мекунам. Мардша элавза набру 31 буди сумал алистай шапкаш аз осум бахот. Фақат барои пешрафти кори мо як лайк дареғ надорем. Шояд ки нарх навои имрӯзо ба ҳар як шумо маъқул шавад, ки дар барфӣ, дар сардӣ нарх наво дигар шуда ё ин ки ҳамун хелай нагирифтӣ, дига 31 дода наметавонӣ. Мегам мардак рафтана ба гардан нагирифтест. Ака мебарам меёрам, шума мардак кун. Мара диста? Ака ҳамун ман мебарам меёрам. Напурсидам. Ман мошин қад мебарам, дар ҷамъи хамон. Ина. Ака заби майдаш ки сайроно чанд шид? Гӯшта чанд карди, ака? 60 сом? 31 қабул, гӯш аз кун. Барои худо на ай молдор фоида хатар на ай дар худо. бозорӣ. Охир ан аму ҳар рӯз Ана, ту бозор медонӣ мардак нарха. боварам кадай. Ана гӯш кун. 30 сом. Салом. Чо кардеси? Мегӯянд ки деҳқонбача таи пул мемонад. Ҳар як корданам хел разбор мешавад. Нигоҳ. Раҳим Продакшн. Дар ин сардии зимистон ба ҳама ёру дӯстон овардем шабкаҳои фаровон дар яке аз гӯшаҳои Тоҷикистон. Ин шабкаҳои сабр ва моҳу ситора кай тӯҳфа карда мешавад, иншаалло наворо тамошо кунем, барои шумо оддӣ карда мефаҳмонем. Рафтем. Аз санаи 15 январ то 30 январи 2023 ҳар он нафаре ки мебиёяд, фитакошӣ мекунад ва ҳиҷома мекунад, ҳамун шабкаҳои сабр якта ва якта оби замзам тӯҳфа карда мешавад. Шабкаҳои сабр ва моҳу ситора се намудӣ доранд: тёмнасини, сиёҳ ва серӣ, ва инчунин моҳу ситора низ, чӣ хеле ки мебинед. Инҳоро касе ки аз 15 то 30 январ ба дукони мо меояд, иншаалло меҳмон мешавад, якта аз ҳамин шабка ва якта оби замзам тӯҳфа карда мешавад. Ассалому алайкум, бародарони азиз. Умедвор ҳастам, тансиҳату хонаобод ҳастен. Ина имрӯз мо ҳузур дорем дар шанбе бозори ноҳияи Фархор, бозоре ки Московский, Кӯлоб, Восеб, тамоми савдогарои Фархор меянд. Хостем ки имрӯз камеам боша, барои шумо камтар маълумот диҳем ва бинем ки дар ин рӯзи хунукӣ кӣ омадагиай бозор, барои шумо пешниҳод кунем. Агар ки биёбем деҳқонбачарам як қадар съёмка мекунем. Ин макони деҳқонбача, ҷои бизнес, ҷои биҷилбозии деҳқонбача. Бародаро, фақат барои пешрафти кори мо як лайк дареғ надорем. Шояд ки нарх навои имрӯзо ба ҳар як шумо маъқул шавад, ки дар барфӣ, дар сардӣ нарх наво дигар шуда ё ин ки ҳамун хелай. Рафтем, моро ҳамсафар бошед, мерем. Нима чӣ кардиайси? Ана, дӯстони азиз, дар саршавии бозори ноҳияи Фархор, дар шанбе бозор қарор дорем. Ҳозир пурра маълумот метиҳем дар ихтине ки дар ин сарди нархи навои бозори Фархора. Дӯстони азиз, умедвор ҳастем, ки то охири навор моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед. Аввалин навори мо мешавад, ки дар бозори ноҳияи Фархор, иншааллоҳ, бо диққат ва пурра тамошо мекунед наворо. Ҳозир медорем аз говбозор, аз гӯшту аз ҳамаш навори хуба иншааллоҳ пешниҳоди шумо мекунем. Бародаро, рафтем. Гӯшт чанд шид, ака? Ева, шат, и ай 60 сомон дига гӯшто намеҷунба. Меҷунба, чанд мегирӣ? Ина, бародаро, гӯшти Фархор 60 сомон шида. 60 сомон гӯшти қай пеши бозор аст. Ина. Ака заби майдаш ки сайроно чанд шид? Гӯшта чанд карди, ака? 60 сом? Ина. Руған қатиш медоз ё беруған? Ина, бародаро, руғано кашол кардагӣ. Ина, бародаро, имрӯз ӯ қадар ки одаме ки ранги пешина меомад, ӯ хеле омадагӣ нестай. Вообще савдогаро ҳама камай на биза дариҷа киштесан, ҳама камай. Рӯзое ки гармӣ буд, и бозор ҳама пур, ҳами хел гӯштфурӯшо, қаторак ҳама пур. И пушто ягон ҷо холӣ набуд. Имрӯз барои рӯзи хунукӣ бисёриҳо фикр карданд, ки бозор намешавад, баъзеҳо гуфтанд, бозор мешавад, ба ҳам хотир омадагӣ. Шояд ки ҳозир то обеда бозор гарми хуб шавад. Худованд нигаҳбонтон. Ана дӯстони азиз, касе ки бозори Фархор бия, шанбе бозори Фархор, ҳатман аянами территория мебинен, ҷое ки прашки ва ҳама чиз ҳаст, айҷа ҳатман як коса шӯрбо мехӯрад. Ба кадом хотир бародаро ки бисёранд, ҳама чизошон бомазза хубанд ва дар ноҳияи Фархор дар ҳамин бозори шанбе бозор як макони ҳастае ки ҳамин хел қаторак фақат ҷои салои тоҷиконаи бародаро, чӣ хеле ки дар Федератсияи Россия мегӯяд чойхона, ҳамин хел чойхона чой майда ки ҳастанд, ки барои бародарое ки дар ҳамин бозор меянд, бизнес мекунанд ё ягон кор мекунанд, обед мешава, ҳаминҷа як пиёла чой мехӯранд, обед чуно мекунанд, баъдан коршона ё сафаршона бо идома метавон. Бародароне ки ай дигар ҷо меянд ба бозори ноҳияи Фархор шанбе бозор, ки ин бозори калонтарини ҳозир ноҳияи Фархор ҳамешидагие ки аз ҳама ҷо дар инҷа меянд, мисол аз он ҷумла савдогаро, говбизнесҳо, ҳама баъзе камазҳои контейнерҳое ҳастанд ки поён мерем, аз рӯзи ҷамъа меянд, бегаҳ ҷошона мегиранд дар ҳаминҷа. Ва ин хел рост мегардем макони деҳқонбача, ҷои бизнес ки ҳамаро зайнит кардагие ку ана ҷои бародаро, ҳозир рост мерем пешиш. Бовар ки бародаро, ин бозор ранги бозорҳои аввал ин хеле гирмбӣ шудагӣ. Нигоҳ ки аввал иҷа меомадӣ, ҳама пур буд бародаро, ҳозир ҳама кам омадагӣ, барое ки имрӯз ранге ки савдо нест, ҳамин барфи вазмини задагӣ, фоидашам алҳамдулилло хуб ки залашам ва бисёр савдогаро разиданд ки гов мол бисёр омадагӣ нест дар бозор. Агар меомадӣ гузашта намешуд дар ҷиҳати гов мол, ҷо ҳама зайне буд. Лек ба ҳар ҳол имрӯз рӯзи шумо бародаро ки рӯзи барнома кардани мо буд, ба ҳар ҳол чизои хубам иншаалло пешниҳоди шумо мекунем. Ҳозир фақат деҳқонбачаро мекунем дар ҳамин дурун ки чӣ намуд гов дорад барои савдо кардан, говро ай куҷо мегирад, як бало карда бизнеша ба дигар бародарон фаҳмондан дар кор ки фақат деҳқонбача зиндагиша пеш мебарад. Ҳаст баъзе нафарое ки боз аз ҳисоби анам хел гов бизнес, мол бизнес зиндагишона пеш мебаранд. Иншаалло мерем. Салом, чо кардеси? Ина гирги бозор. Саломатӣ хубай? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои Раим Продакшн, зинда бошед. Нами хунукию сардида мо ҳам дар хизмате. Бале бародаро, ба ҳам хотир бозорро меем ки иҷа ҷои бизилбоҷӣ анаме деҳқонбача бародаро. Ҳозир камтар маълумот мегирем оиди бизнес ки чизои хуба худаш мегираву безибора дигар касро тавсия медиҳад. Ба ҳам хотир бародарҷоно, ҳозир камтар корош сабук шава, якда суол-ҷавоб дорем оиди анам гов мол, оиди анам бизнесҳош, говора чанд сими реклама мекунад, кору боро чӣ хела, оиди ҳамаш иншаалло Зуҳурҷон маълумот метаҳанд. Гап нест, 100% ҳамашта бибинем, бачаро чақчақ мекашид. Хоб бародари азиз, имрӯз бозори шанбе бозори Фархор омадем ва як бародар, як мухлиси ашадӣ қатӣ вохӯрдем ки ҳар шанбе бозори Фархор меоварда ҳам хеле яктагӣ. Иншаалло ки шояд ки яке подписчикони ма ҳамира харидорӣ кунанд я фурӯши номерои бародари азиз. Номаш Мураве буда, я 908 километр гаштагӣ бародаро, пробегаш сасайниш хуб, беҳтарина, рушник ҳамаш қоидавӣ, ягон проблема надорад. Ҳамаша дора яка? Камбудиш чи ай? Камбудиш ҳеч, мо ҳам савдогарем. Фақат барои бизнес меёрӣ, ҳа? Ҳар шанбе бозор биён ҳаминҷа хита меоям бародар. И номерои худот. Ина номерош барои тамош кардан иншаалло. Ай колхози Ленини московский. Ина бародаро метавонед номеро дам занг биза, шанбе бозор аждад на кай ки метавонӣ бира ай хонаш бин, ҳама вақт ҳаст, иншаалло меоям, проблема нест. Ина бародарони азиз ҳамин номеро да занг мезанед, иншаалло тамос мебура қатӣ пра маълумота бародари азиз ба шумо пешниҳод мекунад. Дӯстони азиз, имрӯз шанбе дар шанбебозор ноҳияи Фархор ба филм ҳамаша гуфтаям худат. Ана барф заги замин памин ҳама ях хай хай, харидоршам имрӯз дар азобай, фурӯшандашам ҳамаш дар хунукӣ, бовар ки ях кардагӣ. Ина қара овардем и ая ҳамсинф ая ҷурамай 11 000 сомон гуфтестай, бозор 9500 сомон кардан. Ина якам омадай харидора и 8000 кадестай озӣ. Хак мега ки 15-20 кило гӯшт намонамада, ма кор намекунам, не ки иҷа 50 кило задестай. Ая буха 50 кило фоида омадест, а? 5 кило баса. Ана 9.5 боло, ҳами ягон сум боло кунан 9.5, худо хоҳад метемиш мерава. Ҳамудам арзон ай ози бикшанаш. Фарбе хушрӯ ина, акоме ки арзон нарх мекунам мезана. Мезана хеле. Ихтаи чӣ намега. Ин мара вообще мега съёмка накун. Съёмка накун мега. Зурҷон, Зурҷон, бозорҳои пеш чӣ хел буд масъалаи молу гов? Бозорҳои пеш ана инҷа раҳ намеёфтид. Тамоми намуди мол Говои гусаладор, буқҳои фарбе, тамоми намудаш медиромад. Имрӯз аз сабаби хунукӣ баъд бисёри бачаҳо мошиношон заводид нашидаанд. Бисёршам ҳатто наовардан мошиношон. Мошино ки заводид шидан, як хелиш ду рейс, се рейс овардану мошино заводид нашидастанд. Ва бародарое ки ҳамин гуна бизнесҳоро ташкил кардагианд, мисол бародароне ки ғариб омадагианд, бизнесҳоро кардагианд, чӣ гуфтани ҳастанд нафароне ки аз ҳамин бизнес дилмонда шудагианд, шояд мераванд, маълумот надоранд, пурра намефаҳманд. Дилмонда аз сабаби мешаванд ки на хеле бародаро меянд, арзони баъд нарх мекунанд, ҳамин ҳисоба инҷа чих карги нигоҳ кестанд, баъд 50 кило гӯшт чуд мезананд, баъд биқа мезанад, баъд биқа мезанаш. Ин ака худа чанд қабидаги? 8000 шуд. 8000 додеста, хай биқара нишон буда ки чӣ хеле не, нӯҳним дар аму фуровардан боло да карданаш. Чидан бете? Гуфтум ку нӯҳним. И бояд чанд сомон? Айна 10, 10.5 мешаваш? Не, ай 10 поён наметемаш, ай нӯҳним боло. Ҳамин 500 сомда бозӣ кардесая? Байни 500 сомда бозӣ кардесем. Не, ай рӯи худо ҳамин чиз туғри айда, и дам иншолло ки мемонад. И бародар бизнес намекунад, кишта мефурӯшӣ? Ҳамин мол дан гӯш ка ака, ҳамин мол ай худам нест, ай мардум, на ай худат фоидай, на ай говдор. Аз барои худо ҳамин нӯҳним боло ягон чи туғрӣ мегирада. Тарозу чанде метем? Тарозу нест. Миёем тарозу. Қурбоншаҳид намекашам, шаҳид мешинем миёем. Тарозу 32 биги бира. Не, созиш бу нақша. 32 бар бикаши, таваккалш бар. 30 сомон. Не, 30 сомон ав харобура мегирам. 30 сомон тарозу намекашем. Мошин қатъи мебарам, тарозу мешинем миёем. Не, фаҳмидам, 30 да. Та баракат бори 30 сомон. Ҳа? Не, не, 30 да. Шапка чанд даш бури тарозу. 31 битеш, таваккалш бар. Нарадиста? Бара баракат. 31. 30 сомон. Не, не, не. Чанд кило скидка метед? Ягон кило скидка намекунам. 5 кило скидка намекунам. Не, 31 таваккалш. Фоиз надорам, майда кай. 500 килоаш омади 33,50 харид. Ака, нӯҳним боло савдо ку, вазни зиндаш 31. 30 сомон. Не. Чанд кило скидка метед? Ягон кило скидка. 5 кило скидка наметед? Не, не. Кудумаш пули бой бародар. Хак, таваккалш ба худо, дигар чизе ҳаст нест. Чӣ ши додӣ? Чанд? Дальше буду тарозу. 31. Истамара? Мешавад. 30 сомон. Сои молти яка? Пеш биё ака. 31 без скидка. Охи хеш одам бозора қиртирҷаф кесай. Не, не. Нарадиста? Не, шаш боло. Шаш боло? 6000 ам ки омад, бикеш бирава. Нарадиста? 30 сомон. Не, не. Куло мебармаш. Майли ака. Мошин пур нашида пака да Қурбоншаҳид мекашем. Шанбеш мебари куло. Қурбоншаҳид ака мекашем, айс мошин қад мебарам, айс сум тамин гирим меоем Қурбоншаҳид. 30 сомон. 5 кило скидка намети? Э, соҳиб мола фарз бикаш. 31 сомон ягон кило скидка намешава ака. 30 сомон 50 дирам намети. 50 дирам хайр мол мегзари? Ака, 50 дирам меги. Гӯш ка. 31 қабул, гӯш Аз кун. барои худо на ай молдор фоида Хе, на ай ҳар рӯз худо. бозорӣ. Охи ан аму ҳар рӯз Ана, ту бозор медони мардак нарха. боварам кадай. Ана гӯш кун. 30 сомон Кор ба 50 ҷанг дирам. меравад. Не, не. Ягон ҷанг намешава ака. Ман аз бачаи ҷангӣ нестам. Не, ака, Ман ман шикоя ҳамира ака шикоя мекунам, сума мегирам мерам. Ака, қимат Ҷанг ҷанг акадан мегирам. қиматат Ой, нагуфтам. пистолетҳоро мебурад. Мақсад ози даст деҳқон набошам, мумкин 33 қапа бес. Хайна бо зинда. Гашт. Ака, ина бо гаштем зинда савдо. Намехоҳам. Хай, ихтиёрат. Ина соҳиби мол отказ кард. Яка. Мошин да мешини, ҳар рӯз мешини даст намеояд. Хелеш ҳар рӯз дар бозор ай. Охан аму ҳар рӯз бозор даем, Медонам, мардак чилай. боварам кардай, мақсад ака Дар чизе бозор аст ҳар рӯз гуфтум. чанд кило мо дастам кардам, 50 дирам хайр мо биза. Ира? Ира? Салмаш духтан дар ма қиртирҷаф кард ӯ ҳафта. 2000 кор ки май бика қиртирҷаф мон кард. Он 33 ва 50 дирам туғри кард, 800 чанд кило зиндаш бомад. Хай, фоида 5000 кор кунем. Фоида диди охир. Бира, баракат бо 50 дирам биза Не, хайр. не, ягон не, уже кило баркаш дига нашид. Ака пеш биё. Ака, 50 дирам мегзари. ҳаму туғри ака туғри мегирифт ку, туғри мегирифт, ман худам қатид мерафтам, ки ин мардак отказ киста Ака дига. соид мекунем. Не, уже дига. Ака мошин да мешини, аз сафед ҳар муто пай. О, мерем. На, бародаро, савдо конкретно ина хелия меқапандаста. Баъд як хел харид, як хел фурӯшанда ака айлавзу нагаштам, нагирифтам. 31 сомон. 31 сомон. Ягон тинша нагзаштам. Не, ози дигар 31 ҳам наметавонам. 50 дирам намегзар хали. Не, 31 ҳам дигар наметавонам така. Ин мардак отказ кард. Ҳамун чӣ ки мешид, ман дастам ба даст. 50 дирам намегзар хали. Мега зинда савдо кар. Ака, ман мошин да мешинам меёрам, роӣ мекунам. Ҳа? Тарозу мешид, ҳаминҷо я илоҷш мекунем. Ю ба ям. Не, қурбон шаҳид. Не, худ як чизе ки ҳақиқат ая. Не, де булакш кард ма мардак бо. Не, не. Ма 100 дига добавить кам бо. Ҳақиқат ада булад болаям чизе ки бидонӣ нагӯй болаям. Мо як 2000 кор кардем. Ман сақ. Ина бародаро мегӯянд ки деҳқонбача таи пул мемонад, ҳар як корданам хел разбор мешавад. Нигоҳ. Хай тихшушон мемонад, барои ҳамин қизиқ мехӯрам. Ин пахачара нигоҳ ки аҷоиб бутай. Ака ма қиматат нагуфтам охи. Одаем бозор, як рӯз дар бозор. Ба ҳамун хотир одаем бозор мақсад меёбам. Ӯ мардак ҳам залал набинад, худ ҳам залал набинӣ. Ҳамун ака, худат ака, худат фоида бинё, не ки ӯ мардака залал набинӣ. Мошини қатӣ мебармш, мошини майда қатӣ, меём вазиркар ҳамин хамон. Эй, не, тарозина завод торда. Ака пеш биё, моли хита ака пеш биё. Ака зинда савдо ки мегӯ килобаркаш нашид оху мардак дилаш. На гап меом савдо кор наром карда дар сараш хун дорад. На одам ҳамун кор накун завода таваккалаш ба Худо. Ту биги ака қасоби гарданша тоб те? Охи ака кори хита ина савдо. Ҳа? 31 50 дирам. Бо чира ҳеч нагӯ. Намегзарӣ 31. 31 да наметавонам дода ака. О 31 гуфт. Охи гуфтум така нагирифтӣ. Дига 31 дода наметавонам. Мегам мара мевардорам. Мардак рафтанам ба гардан нагирифтест. Ака мебарам меёрам, шумо мардак кун. Мара диста? Ака ҳамун ман мебарам меёрам. Напурсидам. Ман мошин қад мебарам дар ҷамъи хамонаш. Гуфтум ки ман пеш биё ака. Э ака пеш биё. Оли сига пеш биё. Не ака. Оли ҳам кис биё рафтан омад ка проблем пеш биё ака. Не гуфтум ки ака пеш биё, ям пеш биё. Э хола бе савдо кунем ғам натихо. Беҷа одам шира сеҷа биё ака. Ана шинохта ки ака. Ака. Мо метра чизе гу балои қасам вали ду. Не, майли. Савдо суннат ака. 31 гу гӯш кун. Ман ман проблема ака. Ман мард мебарам. Ман ҳамин ведонаро худат ака. Ман дигар куш намекунам худам. Ҳар рӯз ака худро мебинӣ. Акаҷони ма даҳнумат не зинда савдо кун. Ҳамун чӣ қод мешид мерафтам қатъи. Гуфтам ки ман мепурсамаш баъд савдо мекунам. Ман ака пурсидастам. Туро ҳама мешиносад тай савдо мегардӣ? Ака нагаштам, ина нӯҳним кадагиан. Ту 31 гуфтӣ, ман 50 дирам пас кам. То ҳамузра 31 гирифтиш худо. Мол сум дар истака. Ман отказ накардам ака. Ман отказ мекунам ака, 31 нагирифтӣ. Айлавз мегардӣ? Нагирифтӣ 31. Охи сум дар истаколи. Охи ман сум ҳол нагирифтам бародарҷон. Савдо кун. Суми та 50 дирам хайр мол бигзар ака дальше буро та. Ака гуфтесам на аями мол фоида. Амира ба тея ма бра. Не бача. Рафтан омадан ка проблема нест. Дигар мол надорӣ. Сум дар иста ман савдо накардам ака. Э марча Аба ча мардак ҳамеша ма гуфтестам ма гуфтестам ки ҳама тамошо мекунад. Марча элавза набро 31 гуди сума дар истай шабкаш ҳазор сум ба хотири чӣ бировад? Ба хотири ки биқаб сума биқаб 50 дирам мегзари хайр намегзарам. Бира баракат биёр, элавз нагар ман мардам. 31? Не, ози гуфтам ки ман қурбон шаҳид мебарам, меём наҷа ҳамин хамул мошин майда қатӣ. Чикор кунам акаҷон? Гуфтам ки дигар наметавонам 31. Зинда чанд сесар Зурбек? Мардак дилаш накашидест. Зурбек чанд зинда ҳеҷ ҳазор кардам. Бозорам та гӯш кардам. Гуфтам 31 сомон гуфти бародар. Ман 50 дирам кам кардам. Лавз қабул. Ин али чанд сомаш кардӣ? Акама зинда тарозу қад. Тарозу каш кардӣ. Я кам хӯрида. Хеле буда ка. Сомон аз осмон. Барои чӣ? Барои савдо шака. Ина мошина бор, мошина борш ки барои сака сайф. Ҷо мекунай бара. Ё ҷош мекунем ай абад. Мешава ҷо ака. Нашава хоб гуфто. Ина. Ҳа? 31 гуфт тарозу қати, ма 50 дирам кам кардам. Хашту майлш барака. Акама гуфтам ки 31 соҳибшам мепурсам. Ҳам хел буд? Иҷа биёе шав. Шав ҷа бикун. Е бача, гуфти ман савдо мекунам. Ака гуфтум савдо мекунам. Май мардака пурсидан дар куруфи. Ман 30 сомон кардам. 30 лаги буд ки савдо ки савдо. О ман гуфтам ака худат савдо накарди, абдас карди. Бо гуфтам ки ту савдо мекунам, ака савдо мекунам. Ака савдо мекунӣ ака. Ака не гуфтам ки дига 31 ҳам намешава ака. Худат дар 30 сомон 50 Е зур буд, гӯш кун. Чӣ гуфтам ака? Як гуфти, ман 31 қабулиш кардам. Бо ма гуфтам ки 31 дига наметунам дода. Тура пулиша бигзар ки не, ту майлиш қабул. Тарозуш проблем, мебарам биём суи мола тарозу. Ҳар чи хӯрда. Дар сараш хун дорад. Дар сараш хун дорад, савдо кунад чӣ? 9.5 ҳазора надодем ака. 9500 сомон дар даромадани бозор кардан надодем. Оз иҷа 8.5 ҳазор амраш омад, 8.5 ҳазор дига зиёдш накарданд. Ами ҳар як бозор, ҳар як буқай ҳастем байни 100 сом 200 сом хел разборот дуру дароз мехашад. Барои 50 дирам разбор мешавад. Барои чек шубад о разбор мешавад. Ака қизиқи бозор ами хариду фурӯш ами айда. Она бо диди гапоша ки мега савдо суннат ам қарзм кесай. Хаки суннат нагуфта ки дига суннат нарх не ки ма як чира нафаҳмидам. Мега ки дар сараш хун дорад, дар сараш хун дорад. Чи мақсад ки хун гардишайда, дар гардишай мумкин ай мурданаш ам хеле матали аму чи айда. Як рӯҳияи мардума ба ҳамин хапида намегӯяд дар бизнес. Хун дора. Як вақт як бақара овардадем, як харидор омад, баъд фир мегарда, пеш ай нарха баровардан бояд ки ягон айби гова биёва. Ҳеч айб наёфта, мега шохош майда. Ҳамин хела. Я дар сараш хун дора, дар сараш хун дора ва баъд ҳар матала мебурора ки мақсад ки бояд ки минуси гова биёванд савдо. Ҳамин ҳамон кришаи мактаб дар бизаниш намешавад ҷояш фур. Амира, охи ай хидм нест, ай хидм бошад я илоҷиш мекунем. Не кришаи мактаба иншолло растчоча гирифтагӣ. Не, дӯстони азиз, имрӯз мо мемонем шанбе бозор дар пеши Зуҳурҷон деҳқонбача ва ссылкаи каналашам низ дар комментария закрепить мекунем. Бисёр подписчикои мо дар канали бародарам обунаанд, медонанд. Ва як лаҳзае буд ки рафти кори анами Зуҳурҷон деҳқонбача ки бисёр шахсиятҳо мегӯянд ин хелу хел барои як гов фурӯхтану барои як мисол мола харидан чанд бор рӯзта сияҳу сафед мекунӣ ки барои як гов як мола гирифтан бародаро. Бо гунаҳгорот мекунанд. Охир дамиён мегӯянд ки диди комментариҳои қабед. Бародаро шӯхӣ мекунанд, гап мезананд, хай бародаран. Хулас кори ё ҳамин хел ҳар як кор ҳамин савдо бизнес одаме ки конкретно дар дуруни бозора ира дарк мекунад, медонад бародаро. Ва то ҷое тонистем як навори хурдам боша барои шумо пешниҳод кардем ва дар охир суханҳои Зуҳурбек барои кулли тамошобинони канали мо ва канали шахсан деҳқонбача худаш. О дӯстони азиз, дар комментарияи мо бисёр менависанд ки рафти навори рафти савдои хита навор ки мо камерачӣ надорем. Рости гап ина имрӯз Эҳсонҷон камерачии Раҳимҷон омад. Бародарҷон, барои ҳамин Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо. Хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда дастгира фаромӯш накунед.